ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири таърихии UFC дар кӯхи сафед ба анҷом расид, ки дар он 7 муҳориба баргузор гардид ва ҳамаи ин муҳорибаҳо бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ба анҷом расиданд. Ҳамаи ин муҳорибаҳоро ба пуррагӣ дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрипид шуда. Дар дуюм муҳорибаи асосии турнир Сирил Ган Алекс Перераро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони муваққатии вазни вазнин шуд. Ана дар муҳорибаи асосии турнир бошад Ҷастин Гейҷи дар ҳақиқат таърих эҷод кард. Қариб ягон кас ба ғалабаи ӯ боварӣ надошт, лекин ӯ чемпиони бебохти вазни худ Илия Топурияро чунон зад, ки дастаи рақиб ба панҷум раунд набаромаданд. Ҳамин таърих Ҷастин Гейҷи бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда дар синни 37-солагиаш чемпиони нави вазни сабуки UFC шуд. Ва дӯстон, Ҷастин Гейҷи ин корро дар рӯзи истиқлолияти кишвараш дар кӯхи сафед дар назди чашмони ҳамватанон ва президенти кишвараш кард. муҳориба 4 раунд идома дод, лекин бе ин ҳам дар корди доваро Гейҷи ғолиб буд. Фикр мекунам, ки чунин ғалабаро аз Ҷастин Гейҷи кам одамон интизор буданд. Мо Ҷастин Гейҷи ва мухлисони ӯро табрик мегӯем. ҳозир бошад реаксияи Ислам Махачев, Арман Царукян, Конор Макгрегор ва Муҳаммад Наимов дар ин муҳориба. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар Паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. ҳамдастаи Ҷастин Гейҷи Муҳаммад Наимов ана ҳамин наворро чоп карда навишт, ки Ҷастин Гейҷи чемпиони нав. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Каш геҷрат ёд дӯстем. Арман Царукян, Илия, ман таслим намешам Топурия. Ислам Махачев, касе ҳавобаландӣ мекунад шарманда мешавад. Дар ин бозӣ сад ҳаст. Ҷастин, табрик, ту ин камарбандро аз ҳама дида зиёдтар арзандаӣ. Ислам илова карда оиди Топурия чунин суханҳо навишт: дар муҳорибаи калонтарини карьераи худ таслим шуданро ҳар кас наметавонад. Легендаи ҳақиқӣ. Конор Макгрегор, ӯ худаш таслим шуд. Ин чизро дидан душвор буд, лекин ба ҳар ҳол ӯ арзандаи эҳтиром шуд. Баъди чунин шикаст ӯ боз ҳам қавитар мешавад, навиштааст Макгрегор. Ва дӯстон, бояд қайд кард, ки Топурия аллакай дуюм чемпиони бебохт аст, ки соли 2026 шикаст хӯрд. Ҳамагӣ дар як моҳ ду чемпиони бебохт, Ҳамзат Чимаев ва Илия Топурия шикаст хӯрданд. Ва боз як чизи ҷолиби дигар ин аст, ки Ҳамзат дар муҳорибаи рӯбарӯ Стрикландро зад, ана дар муҳориба бошад шикаст хӯрд. Топурия бошад ҳамин гуна шуд. ӯ дар муҳорибаи рӯбарӯ Гейҷиро тела дод, лекин дар муҳориба шикаст хӯрд. Ногуфта намонад, ки Ҷастин Гейҷи дар ҷанг барои камарбанди чемпионӣ зидди Ҳабиб Нурмагомедов бо тариқи усул шикаст хӯрда буд. Дар ҷанг зидди Чарлз Оливейра бо тариқи усул шикаст хӯрда буд. Лекин ин дафъа ӯ таслим нашуд. ҳамин тариқ ғалаба ба даст оварда чемпиони доимӣ шуд. Ҷастин Гейҷи 2 маротиба чемпиони муваққатӣ шуда буд, 1 маротиба соҳиби камарбанди бемеев шуда буд, лекин то имрӯз чемпиони доимии UFC нашуда буд ва имрӯз ӯ ба ин орзуи деринаи худ расид. худи шумо дӯстон ба ғалабаи Гейҷи боварӣ доштед ё не? Фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.